ҳамада салом алайкум бародаро. Видеое ки мо дар канал кардем ба наздикӣ дар бораи ки чӣ хел бародари тоҷика фреб кардаем. тоҷики хидмон мисол фреб кардае ки ма ча макита хешушона тағоита ҳамсояшона ҷураш мешам сарам хоридесай сумбуте в общем дору харидан накора. Хай короче в общем видеоро каси тамошо накарда чӣ хели буд имҷода киҷода ссилкаш мебура ба фикрим ҷуда. В общем ма медонистам ки мебура комментария одамое ки дар хел фреб ғалтидагиян не ки ма як ҷавгадат карда натонистам ки ин қадар бисёр як бор шумо комментария ҳамун видеоро як бор будро бихонем ки чӣ қадар одамо ба ҳамин кор фреб хӯрдагиян. Ма хирсандам ки мақсад ҳамин видеои мо сабаб мешавад бо дига одамо фреб намехӯранд. ҳамин корро дида ҳамин кор вақте ки бовор рух мета сразу медонанд чӣ кор кунем. Ва бародаро ами видеоро дида бо ҳам хе дархост шид ки бо ҳам хе мошенничество шидагия не ки дар ин ҳолат духтари тоҷик не духтари то есть бачаи тоҷик в общем тоҷик не рус духтари рус бачаи не мардаки тоҷика хубтараш мардак гӯем барое ки вобаста ба синни солаш мардаки тоҷика кидат мекуна фреб мекуна. В общем мега миём мада сумроека неки намия сумпум ҳамара мегира ба охиранда мега ки дар разбор надора. В общем мира намегава неки худаш понят не ки ҳам мешава. Медонем бародаро озима ҳама история да шумо нақл мекунем чӣ хешидага не ки ма да ҳама сами интереснаш то что ки ҳамаи ҳамин кор як рӯзам намешава. Барое ки ба фикри ма бега перепискашуна сар мекунем то саҳара. Шумо тасаввур кунем бародаро як бор ки духтари рус менависа иш ҳамози факт нест ки ҳам уруса ё ки ягон чизи дига. Мисол натада оз нависонеса то саҳара қатъиам гап мезани ти пауда то ошиқ шиди пауда да у маъқул шиди ати бовараш мекунӣ у сумуш мепартои ки у мега ки ма короче да любов қабидаги ма миём дар як рӯз. Ага, сам ел. Бародаро илтимосам хеле зуд бовар нашин. И хеле невозможно, и хеле кор намешавад дар ягон ҷо. Ки дихта да ту бинависа буга мара любов қабидагим туда мана сум партома биём. Любов қабидаги у дихта фақат дар як чиз ҳамиде на чизда хо коғазчаҳои хеле ранга ҳастае ку ҳар хел ранга ҳар намуд рақам нависондагиаша пата ёфтан гарини хинае анам хеле коғаз да любов қабидагия ва бояд через ту любови худаш да бираса ту посредники короче байни любови ӯ қатъиам коғазҳои ранга бароямо нигоҳ кунен бародаро фикр кунен хеле зуд бовар нашин. Бародаро фаромӯш накунед барои дастгирӣ кардани канал ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагия ҳатман хабар бигирен ва одамое боша ки варзиша хуб мефаҳманд метавонанд угадат карда кадом бозингар ҷанговар в общем метавонед шумо дар бурди ӯ сум кор кунед. Ссилка дар комментария закрепит кардагия ягон комментария ва фаромӯш накунед промокода истифода барен. Бародаро ма коротко шуморо история объяснить мекунем яъне ки чӣ гап чӣ кор рух додагие ва шумо ба дал шида барои доказати ҳамин гапҳои мо албатта ки скриншотҳоро ҳам мебинед. В общем мард хонааш да намедонам хай ховай качпалу кашидагия дароз кашидагия калта кашидагия в общем хонааш да сообщение дар одноклассники друзьяшда духтар медроя ва и приёми духтаро ҳам хеле друзья да медроя ягонча лайк мемона хап дам места хати нанависони ба худаш менависа. В общем медроя сар мешава кинои ҳиндиски привет любовь с первого взгляда сразу камтар гап чап мерава. И духтар мега ки в общем тумада маъқулӣ и бача мега чӣ хел ман хай бовар намекунам в общем реально хай бовариш чӣ хел даромад сразу тумада маъқулӣ мега бовар намекунам ту шу надори ки исуса короче в общем ҳамун чуримури мекунам мега мада билет мегирам мега миём пешат агар бихоҳӣ фақат сумум намераса. В общем и бача сумуш роӣ мекуна анака нигоҳ кунед шумо дар рафти чӣ хел фреб мекуна сумуш роӣ мекуна мерава мега ман да вокзалам сурат роӣ мекунашам сурат типа вокзала. Бародаро фаромӯш накунед ки сурат ҳам любой хел сурат гирифта мешавад. Метавонад ки сурати кӯҳна бошад, метавонад ки сурати интернет скачат кардагӣ бошад. Суратҳо ҳам бовар накунед. Сурати мисол роӣ мекунед ма дар фалон ҷое меҷ дар иҷа расидам. Мумкине ки одам фақат ҳам хеле кора чандин бор бикунад ва як бор сурат гирифтагӣ бошад ва ҳамира истифода бурда мегирад. Ва ози пир охи сурат дар интернет. Сурат роӣ мекунаша уже доверияи бача бо сахт мешавад ку. Мега в общем ма дар чи наёфтум билет дар купе гирифтан дар кора купе монда исусо ё ки набарот мега чӣ хел короче ба фикрам купе мега да пласкар наёфтам купе мондагия исуса босум дар кора агар бихоҳӣ майли хайр не ки нахоҳӣ ман метавонам сум табарат нароӣ кунам. ин гапҳо бародаро психологически хода тра сурати вокзала нишон дод тра богӯфтесае ки агар бихоҳӣ ман сум табарат нароӣ мекунам ту уже дили ту пир мешавад ӯ ҳеҷ роӣ намекуна и хода ки бо айти сум бигира. В общем бача бо сумуш роӣ мекуна общи ҳамаш чанд қадар сум роӣ мешава оз шумо дар скриншота мебинед ва доверияи ҳамин бачаро через суратҳо мегира яъне ки сурати вокзал роӣ мекунад сурати як ҷои дигар роӣ мекунад сурати паспорт роӣ мекунад доверияи ҳамин мардака то чанди мустаҳкам кардан мегирад.
ки боварш кунад сумаш рӯй кардан мегирад ва охирда просто ҷавоб наметад дига, яъне ки чанд қадаре ки метонист меҷафа баъд дига вай намекунад, ответ наметад. ман фикр мекунам ки мардак мега ки ман сум надорум, ай ошном гирифтаги сума дат рӯй кардаистам, барои ҳами суми калони бад намеҷафа. Агар ки медонист ки сум дора хушрӯ меҷафидаш. В общем охирона баъде ки суморо мегирад дига бачаам қадар менависа ки ман тада бовар кардам исуса хай биё ҷурай хенак ки ӯ мега в общем ӯ ҳич намега, ай ҳама дастам мебезе буша мега ки дига ответиш наметад. ҳамон кино дар ҳаминҷо бохир аст. нигоҳ кунем бародарофтона, хеле беаҳамият накунем. ҳозир шумо вес перепискаро мебинем ки бо ин кор чӣ хел гузаштагиа. ва бародаро каналҳои дигари маро фаромӯш накунед. Шарипов Life, SM Sport, ин каналҳодан видео мешавад, ҳатман дар ин хабар гиред. ҳамда хайр бародаро, то видеоҳои оянда. ва бародаро озин ман камера киштам, аз ҳар гирён кардам, яъне ки чиз дигара дар шумо бугум. бисёри одамо озин мумкин дар иҷа нигоҳ кунанд буга ки ӯ сурати паспорт рӯй карда. агар ки дурӯғ гуфтанӣ мешид, мақсад сурати паспорт рӯй намекард. ва ҳозир бисёри одамо именан дар сурати паспорт фиреб мехӯранд ки ягон корро мекунад, мега сурати паспорта рӯй кун, сурати паспортша рӯй кард, любой кора дига мекунад. дар иҷа гапае ки паспорт залог ҳисоб намешава бародаро. анаёрам ба назар бигирем. агар қонунӣ бигирем, ту ҳеҷ кор карда наметунӣ паспорт қатӣ. бародаро, ман дар Москва сум қарз додам, сурати паспортча не, паспортча залог гирифтам. живой дем паспортча залог гирифтам. одам зад бирафт хонашон. ман қатъиян паспорт истодам дар Москва. чӣ мекунӣ паспорта? чӣ мегӯй? мебари в общем чӣ мекунӣ? милисахона мебари мегӯй нама паспорташ ай ман қарз гирифта. мана амонат монда рафти шумоям ҳамин. чиро амонат монд? мана калешош. хай майли мега мекоемша. ты реально ҳаму қадар даводав мекунӣ? ай пишти ҳам сум мерай миёй тра файрод мекунам биё заявление менавис биё ӯ хел ки бо ӯ дига ҷо рафтагия. мисол дар Москва кор рух додагия, ӯ дар Москва нест худаш. крехда брафта. в общем бардор и хел чӣ накунӣ. ва баъд бо як хакерский сайти дига ҳастай, даниёр ай дига база даниё мехаран. ҳозир ман ин кора в общем отдельный гапи калон мешавад, не ки хай ман кӯтоҳак мегумтон ки ина вақте ки шумо в общем любой ҷое ки шумо дани мемонен, копияи паспорта биёр мега, копияи мисол ксерокопияи гӯшота биёр, мисол ҳар чиз мега. ту вақте ки ҳамонро мебарӣ, даниёти дар база сохранен мешавад. ана бо ҳастай одамое ки ҳами даниёро мехаранд ва ҳамада хужушон мемеяд ки ҳами организатсиё ҳами даниёро мефурӯшанд. ва ӯ одамо вақте мехаранд бо данира дар пользовател мефурӯшанд. мисол ту медорои сайт мегӯи мада фалон фалон хел дани дар кора, фалон одамда ёки скриншоти паспорт дар кора. ба як одам меяд ки паспорта қатъи худат бардамон сурат бигир, ба ман тара бовар мекунам ки ҳами ту ёки че. медорои менависи ки ман дар сурати паспорт дар кора ки дар дасташ гирифтагӣ, дар пеш сараш сурат гирифтагӣ боша. ҳама хел суратро метавон сурати паспорт одам қатъишаем хистагӣ. ҳозир бо шумо бигӯем ки хай ҳамун паспорта реально ҳамун духтар худаш буд ки дар вайш буд, аватаркаш буд. ишам бародаро проблема нест. в общем бовар накунем ба хеле чиз. ба паспорт, ба сурати паспорт рӯй карда, инама копияш. па чӣ хай копияш? па чӣ? паспорта ту метавонӣ бидуздӣ. дар кор шува тхтаг нагор мекунам, одами умни боша, ягон чайта бигира паспортча тра бута, мера заявление менависа ки ман паспорта гум кардам. ту баъди ӯ мерай мегӯи на одамам ман қарз гирифтаги на паспорташ, тра хтаг нагор мекунам. контр меша. в общем бародаро нигоҳ кунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. бародаро суратҳо пасу пеш мондагиа хай аҳамият надоҳед скриншотҳоро. в общем и важно нест ба фикрам. в общем вақт дери бачта буд, я дери баъд мешад агар то ёра мароз мекардам.